امروز در تاریخ 20 январи соли ҷорӣ дар деҳаи нилӯи ҷамоати хонақоҳи кӯҳии ноҳияи Ҳисор ҷамъомади базми бузкашон ки имрӯз бародари азизи мо Парвизшоҳ Холмуродов ки яке аз маъруфтарин ҷавонони ин деҳа ба шумор меравад, барои кулли мардуми Ҳисор, барои онҳое ки дар асптозиву аспбозӣ хеле маҳорати баланд доранд, ин иқдомро оғоз намуд. тавре ки мебинед дар инҷо беҳтарин асптозони ҷумҳурӣ аз ҷумла Темур, Аскарчовандоз, ҳамчунин Маҳмадуллоҳ ва чандин нафарони дигар ки айни ҳол рӯяшон дар инҷо маълум нест, вале дар асл човандозони хеле хуби машҳури Ҳисор ҳастанд. дар ин базми бузкашон хеле фаъол ҳастанд ва фаъолияти худро нишон дода истоданд. биед мебинем ва онҳое ки дар ин ҷо ғолиб меоянд, ровии ҳамин маърака акои Абдусобир метавонанд ки онҳоро барои якояки мову шумо ошно созанд. Naim!